мегӯянд ки 15 майда границаҳо маҳкам мешаванд. Роста яка? Айни ҳол ман ҳечи гуфта наметавонам. Тоҷикистон ҳеҷ вақт дар таможнӣ намегӯяд. Фарух нависта: ягон гапи рост гап зан, безор шидем, ай гапҳои дурӯға. дар ҳолати вид нажитилства доштан то ҳамон вақте ки шумо шаҳрвандии Россияро қабул мекунед, яъне гражданини Россия мешавед, нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи. мавзӯи имрӯзаи мо як ахбороти нав пешниҳоди шумо мегардонем. дар мавриди Узбекистон парвозҳои худро бо ду кишвар қатъ гардонид ва дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед то аз ахборот огоҳ бошед. ҷумҳурии Узбекистон шурӯъ карда аз 5 май то 1 июни соли равон парвозҳои худро бо Ҳиндустон ва Туркия баста гардонид. яъне ки бо сабаби зиёд паҳн шидани беморӣ Узбекистон тасмим гирифт ки бо ин ду давлате ки мо номбар кардем аз сари нав парвозҳои худша қатъ бигардонад ва агар шахсиятҳое ки дар Ҳиндустон қарор доранд мехоҳанд ки ба ҷумҳурии Узбекистон биёянд, дар ҳолати бозгашт кардан ба Узбекистон ва ё бояд ҳатман 15 рӯз дар карантин гирифтор шаванд, яъне ки 15 рӯз ба карантин равона карда мешаванд. агар ҳамирам дар ҳолатҳои зарурӣ боша ки баъдан иҷозат метиҳанд. агар ки ҳолати зарурӣ набоша, аз Ҳиндустон ва Туркия ба ҷумҳурии Узбекистон ворид шидан намемонанд то рӯзи 1 июна. ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед. имо бета навистай: салом алайкум акай Сорбон, мегӯянд ки 15 майда границаҳо маҳкам мешаванд. роста яка? рост нест, айни ҳол ҳечи гуфта наметавонем бародари азиз, лекин аллакай чандин давлатҳо шурӯъ карда аз 1 май то ана ҳамин рӯз, яъне 9 мая бо чандин давлатҳо парвозҳои худшона қатъ гардониданд. мисол мегирем, агар Федератсияи Россия як чанд рӯз пеш бо Туркия ва Танзания парвозҳои худша қатъ гардонид ва Узбекистон боша бо Ҳиндустон ва бо Туркия ва як ду рӯз пеши дигар боз аз Россия ба Ҳиндустон рафтана манъ гардониданд. умуман чандин давлатҳо маҳдудиятҳо аз сари нав ворид карда истоданд, вале айни ҳол Тоҷикистон бо Россия маҳкам мешава ё ки намешава, ягон ахборот омадагӣ нест. ҳусейнов нависай: брат, ҳамин комментарияро бихон. ҳамин Тоҷикистон ба Қазоқистон кадом шаҳрош рафта мешава ва билетиш чанд сомон аст? аз Тоҷикистон ба Қазоқистон, яъне ки ба Алмато рафта мешава ва нархи билетиш 5500 сомонира дар бар мегирад. муҳаммад нависай: салом акай Сорбон, чанд бор навистам, ҷавоб надодем. авф барои маҳбусон кай бошад? бародари азиз, авф барои маҳбусона дар ҷумҳурии Тоҷикистон ман аз пеши худам гуфта наметавонам кай мешава, ё ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кай авф мекунад, қонуни авфа ба имзо мерасона. айни ҳол ман ҳечи гуфта наметавонам. агар ки ягон ахборот мо дастрас кардем дар рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои оянда, баъдан видео мекунем ба шумо хотиррасон мекунем. аъзам қаюмов навистай: агар ба Беларусия Россия равем, қонуния ё ки не? илтимос ҷавоб де. бародари азиз, ман дар ҳамин бора агар хато накунам як 10 маротиба гап задагием ва гуфтагием ки агар шумо қонуна риоя карданӣ бошед, қонунӣ рафта намешавад ба Беларусия, чунки Беларусия манъ кардагиай рафту омадша бо чандин давлатҳо то моҳи июна. вале чихеле ки аз Тоҷикистон бисёриҳо ба Кулоб, ба Хуҷанд, ба Россия мерен бе ягон асос,
беларусиярам низ ҳамин роҳҳоро дорад. Шейхов нависад ҳамаи гапҳо такрорай чӣ ба ки барое ки шумо ягон саволи нав надоред, саволҳои шумо такрория, ба ҳамин хотир барномаҳои марам такрорӣ рафтан мегирад. То вақте ки саволҳои шумо алиш нашавад, саволҳои шумо агар нав нашавад, барномаҳои ман фикр мекунам ки дигаргун ранг намегирад. Сих нависад ассалому алайкум ака, ҳамин билет арзон мешавад, ранги солҳои пештара 2000 сомонӣ. ҳозираш ба фикрам ки намешавад 2000 сомон, вале мумкин дар оянда оҳиста оҳиста билет арзон шидан мегирад. Роҳбалад нависад салом алайкум акаи Сормон, агар вид на жительство дошта бошӣ дар Тоҷикистон хизмат мебаранд ё ки не, ҷавоб медодӣ хуб мешид. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолати вид на жительство доштан то ҳамон вақте ки шумо шаҳрвандии Россияро қабул мекунед, яъне гражданини Россия мешавед, то ҳамон ҳолат агар дар Тоҷикистон қарор дошта бошед, албатта ки айрӯи қонунам ҳақ доранд шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд, то вақте ки гражданини Россияро қабул кардаантонад. Истанбул 09 нависад Тоҷикистон ҳеҷ вақт дар таможнӣ намедояд. ҳай фикр ақидаи тай бародари азиз, ҳар кас фикр ақидаи худша метавона баён кунад, ҳеҷ кас фикри ҳеҷ кас ҳалиш карда наметавонад. Ба фикри та ҳамихе боша, фикри як каси дигар бо дигар чиед дар ин мавзӯъ. Абдурахмон нависад чибай қа бисёр гапот беасосай. фақат ман фикр мекунам ки мара ҳатто саломам асос дорад. Тач спорт нависад агар Тоҷикистон дар таможни Союз бидрояд, олам гулистон мешавад. Баъзе нафарҳо мегӯянд ки надрояд, баъзе нафарҳо мегӯянд ки бидрояд дар таможни Союз. ҳар кас фикри ақидаи худша баён мекунад, вале дар ин маврид ҳозир ягон гапи факт қатъия бигем нестад ки дар ҳақиқат дар таможни Союз медрояд Тоҷикистон ё ин ки не. Фарух нависад ягон гапи рост гап зан, безор шидем ай гапҳои дурӯға. Хай бародар надро тамошо наку, хубш комментария намо, тамошо наку гапҳои дурӯғ боша ё хабарои дурӯғ боша. Ҷа ҳастанд одамое ки тамошо мекунанд. Убайдов нависад рекламата дар охири шумо бисёри бад дилгиркунанда. бародари азиз, агар ҳар касе да ки ҳамин рекламаҳои мо маъқул набоша ё ки лозимшон набоша, хоҳиш мекунем бигзаронен ҳамуро тамошо накунен, чунки мумкин ҳаст баъзе нафарҳое ки ҳамун рекламаи софсавдо ё ки рекламаи стоматологияеро ки мо пешкаши шумо мегардонем, як рӯз на як рӯз дар корш мешавад. Касе да маъқул набоша бигзаронен рекламаро тамошо накунем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотонро пешниҳод кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.